ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбати барномаи иттилооти ахбор аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. имрӯз сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар шаҳри Истаравшан идома ёфт. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти беҳсозии сатҳи зиндагии аҳолӣ, махсусан бошандагони муассисаҳои иҷтимоӣ, давоми солҳои соҳибистиқлолӣ як қатор барнома ва тадбирҳои заруриро мавриди амал қарор додааст, ки дар натиҷа сатҳи хизматрасонӣ ба муассисаҳои иҷтимоӣ баланд бардошта шуда, бошандагон таҳти ғамхории ҳукумати мамлакат қарор гирифтанд. Дар ҳамин замина имрӯз бо иштироки Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти зарҳалоли шаҳри Истаравшан бинои нави Маркази дастгирии оила ва кӯдаки Фарзанди Ватан ба истифода дода шуд. гузориши хабарнигорони мо. 8 апрел дар рӯзи дуюми сафари кории худ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Истаравшан ташриф оварданд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахост дар деҳоти зарҳалоли шаҳри Истаравшан бинои нави Маркази дастгирии оила ва кӯдаки Фарзанди Ватанро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода, бо имкониятҳои таълиму тарбият дар он шинос шуданд. иттилоъ дода шуд, ки корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур соли 2020 оғоз гардида дар он шароити муосири таълиму тарбия ва табобат фароҳам оварда шудааст. Маркази мазкур дар доираи истиқболи шоистаи ҷашни бузурги миллӣ 30-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар партави сиёсати ятимпарваронаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби фарзандони ҳамин диёр, академикҳои Академияи миллии илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон Ӯлмас Мирсаидов ва Маҳмудзода Маҳкам Аъзам бунёд гардидааст. Дар марказ барои зисту зиндагонӣ ва таҳсилу табобати 150 нафар кӯдаки ятиму бепарастор ва дорои бемориҳои гуногун шароит муҳайё карда шудааст. Бе кӯдакон медонед пешравӣ ҷамъияти мо дар оянда намешавад ва сарвари мо ҳам ҳамин ба ин биш аҳамияти махсус метиҳанд. рамзест, ки ҳар сол дар моҳи якшанбеи ноябр рӯзи байнахалқи ятимон қайд карда мешавад. Дар ҷумҳурии мо ҳам низ ин рӯзро қайд мекунанд. якчанд хайрияҳои ҷумҳурию байналмиллалӣ мавҷуд меборад. хеле ки мегӯянд шод будан осон аст, шод кардани кӯдакон ин волотар аст. ман умедворам, ки дар ин бино кӯдакон ба воя мерасанд ва барои ватан дар оянда барои ватани мо хизмат мекунанд. яке аз самтҳои афзалиятноки президенти кишвар пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин ғамхорӣ дар ҳаққи оилаҳо ва кӯдакон ба маҳсуб меёбад ва баромаде нест, ки сарвари давлат дар бораи кӯдакон, мустаҳкам намудани оила, тарбияи насли наврас сухан накарда бошанд. исботи ин суханҳо паёмҳое ки ироа карданд, дар паёми имсолӣ ҳам нисбат ба ин масъала махсус аҳамият дода шуд ва яке аз сиёсати иҷтимоии давлат ҳам ҳамин аст. ва имрӯз дар саросари ҷумҳурӣ дар шаҳру ноҳияҳо кӯшида истоданд, ки марказҳоро бунёд кунанд, ки кӯдакон дар он тарбия ёбанд, ба воя расанд ва он навигарии илм ва технике, ки имрӯз дастраси омма гаштааст, аз худ намоянд. аз ҳамин нуқтаи назар дар мо зиёда аз ними аҳолиро кӯдакони то синни 18 ташкил мекунанд ва хушбахтона он кӯдаконе ки тамоман бепарастор ҳастанд, бепадару модар ҳастанд, кам ҳастанд, лекин дар шаҳру ноҳияҳо ҳастанд. бинобар ҳамин мо бо академик Мирсаидов Ӯлмас тасмим гирифтем, ки бо ин мақсад як маркази дастгирии оила ва кӯдакро бо номи Фарзанди Ватан бунёд намоем ва ба ин мақсад расидем. дар бунёди ин маркази дастгирии оила ва кӯдак аҳли оилаи мо ду академико, хешовандон, соҳибкорони ватанӣ, соҳибкорони маҳаллӣ, ки ба онҳо тақдири кӯдак фарқ аҳамияти бузург дошт, саи бузург доштанд ва имрӯз чуноне ки шумо медонед
یک بار مرکزی زیبا در شهر استاравшан بنیاد گردید و من فکر میکنم که این برای عملی ساختن سیاست پیشگرفته پشوای معظم ملت در جمهوری تاجیکستان و برای نسل آینده کشور خیلی خوب مساعدت خواهد کرد. тавре ба пешвои миллат иттилоъ доданд, бино бо ҷалби сохтмончиён ва устоҳои маҳаллӣ сохта шуда аз ду ошиёна, таҳхона ва болохона иборат аст. дар маҷмӯъ масоҳати истифодашавандаи бинои марказ зиёда аз 1200 метри мураббаъро ташкил медиҳад. бино дорои долонҳои барҳаво, 5 ҳуҷраи корӣ, 4 ҳуҷраи хоб, 4 толор барои бозӣ ва машғулияти кӯдакон, 5 ҳуҷраи санитарӣ, ҳуҷраи қабули рӯзона барои хизматрасонии иҷтимоӣ ва тавонбахшӣ ва ошхона мебошад. саҳни ҳавлӣ ва боғу дигар биноҳои ёрирасони муассиса бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва соҳибкорони саховатпешаи диёр ободу зебо гардонида шудааст. дар саҳни ҳавлии марказ ду ҳавзи оби нӯшокӣ ва полизӣ бо ғунҷоиши 36 ва 12 метри мукааб, як майдонча барои бозӣ дар рег, ду соҳбаткадаи баҳорӣ ва таваққуфгоҳ мавҷуд аст. дар ҳудуди маркази дастгирии оила ва кӯдак дар оянда сохтмони як майдончаи варзишии болопӯшида низ дар назар дошта шудааст. айни замон дар марказ кӯдакон дар гурӯҳҳои рӯзона ва будубоши доимӣ нигоҳубин ва табобат карда мешаванд. дар гурӯҳи рӯзона хизматрасониҳои иҷтимоӣ ба монанди тандармонӣ, кордармонӣ, ташаккули малакаҳои худхизматрасонӣ, рушди нутқи кӯдакон ва омодагӣ ба мактаб ба роҳ монда шуда, айни ҳол ба 48 кӯдак хизмат расонида мешавад. аз инҳо 26 нафарашон бо бемориҳои гуногуни ба табобат ниёзманд ва 17 нафари дигар бо ақибмонии зеҳнӣ ва инкишофи нутқ дар маркази мазкур табобату таълим мегиранд. ба пешвои миллат иттилоъ дода шуд, ки дар шӯъбаи будубоши доимӣ 18 кӯдак тарбия мегирад, ки сину соли онҳо аз 1 то 7 сола мебошад. гузашта аз ин хизматрасонии ташриф ба хона ба деҳаҳои гирду атроф ва кӯчаҳои шаҳри Истаравшан ба роҳ монда шудааст ва мутахассисони марказ бо оилаҳое, ки фарзанди носолим доранд, тарзи муносибат, машғулият ва анҷом додани корҳои табобатиро меомӯзонанд. аз 48 нафар мутахассисе, ки айни ҳол дар маркази дастгирии оила ва кӯдаки шаҳри Истаравшан фаъолият мекунанд, 18 нафарашон дар пажӯҳишгоҳи экспертизаи тиббию иҷтимоӣ ва тавонбахшии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон курси кӯтоҳмуддати такмили ихтисос гузаштанд. дар гурӯҳи рӯзона дар дохили муассиса ва хонаҳое, ки бо хизматрасонии иҷтимоӣ фаро гирифта шудаанд, барои модароне, ки дар ҳолати душвори зиндагӣ қарор доранд ё танҳоӣ мекашанд ва зарурати нигоҳубини кӯдак ба миён меояд, хизматрасонии дамгирии рӯзона ташкил карда шудааст. президенти мамлакат ҳангоми суҳбат бо мураббиён ва бошандагони марказ маслиҳат доданд, ки имконоти фароҳам овардашударо самаранок истифода бурда, ҷиҳати тарбияи дурусти насли наврас, махсусан кӯдакони маъёб чораҳои муассир андешанд. инчунин бо инобати иқтидори ҳозираи бинову иншооти сохташаванда маслиҳат дода шуд, ки дар оянда маркази дастгирии оила ва кӯдаки шаҳри Истаравшан ҳамчун маркази байниноҳиявӣ истифода бурда шавад. باید ذکر نمود که در دایره آمادگی‌ها به جشن 30 سالگی استقلال دولتی در شهر استاравшан کارهای سازندگی وسعت تازه پیدا کرده است. از جمله با جلب مبلغ‌های بودجه محلی و سهم صاحبکاران در حدود شهر بنیاد صدها انشاءات نو زمانوی به راه مانده شده. در برابر این از حساب مبلغ‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت و شهر استاравшан تا امروز زیاد از 5 کیلومتر راههای بین شهری پره از تعمیر برآورده شده است. تعمیر و تجدید راههای محلی در جماعت‌ها و دهه‌های دوردست این شهری بوستانی هم با وسعت ادامه دارند. از زمانی به دست آوردن استقلال دولتی تا امروز تمامی تلاش‌های حکومت جمهوری تاجیکستان برای تامین کفالت‌های اجتماعی خصوصاً یتیمان و بی‌پرستاران روانه گردیده. در جمهوری زمینه حقوقی حفظ اجتماعی این طبقه نیازمند تهیه و مورد عمل قرار داده شده است. در ادامه سفر کاری اساسگذاری سلحو وحدتی ملی پشوی ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان مُحترم эмомалӣ раҳмон در چایخانه چمن‌آرای مرکز شهر استاравшан به 110 نفر کودکان یتیم و بی‌پرستار و از اویله‌های کم‌بضاعت تحفه‌های عیدانه نوروزی تقدیم نموده با آنها صحبت صمیمی آراستند. غمخوری به یتیمان و بی‌پرستاران در اولویت سیاست حکومت جمهوری تاجیکستان قرار دارد. گزارش خبرنگاران ما.
дар идомаи боздиди кории худ аз шаҳри Истаравшан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар чойхонаи чаманорои маркази шаҳр ба 110 нафар кӯдакони ятиму бепарастор ва аз оилаҳои камбизоат тӯҳфаҳои идонаи наврӯзӣ тақдим намуда бо онҳо сумубати самимӣ оростанд. Тӯҳфаҳои роҳбари давлат аз сару либоси маҷмӯии баҳорӣ аз ҷумла шиму костюм, куртаҳои бачагонаву духтарона, пояфзол, боронӣ, ҳамчунин ширинӣ, китобҳои гуногун ва кӯмаки молии яквақта дар ҳаҷми 1000 сомонӣ иборат буд. Кӯдакон аз ин тӯҳфа, ки барояшон арзиши муҳими моддию маънавӣ дорад, ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори миннатдорӣ баён намуданд. боҳои хубу аъло хати хонед, забонҳои хориҷиро омӯзед, китобҳо хонед, ғайри дарсҳои худи китобҳои хониш дарсӣ китобҳои асарҳои бадиам хонед. аз шоиру нависандаҳои гузашта ва имрӯзаамон шеърҳо хонедон, асарҳои бадӣ мехонанд, китоб мехонанд, сухандон мешаванд, сухангӯ мешаванд, шӯрнокитон васеъ мешавад, донишманд мешавад, оянда ҷаҳонбинитон васеъ мешавад. бори дигар наврӯзи байналмилалӣ муборак бошад. тӯҳфаҳоро гирифтетон, нас хонед, ана зиёфати идона барои шумо ороста шуда, нӯши ҷонтон. саломат бошед. бояд зикр намуд, ки дар шаҳри Истаравшан як адад мактаб-интернат барои кӯдакони ятиму бепарастор амал мекунад ва он айни замон 88 нафар кӯдакро ба тарбия ва парасторӣ фаро гирифтааст. аз 110 нафар кӯдаке, ки соҳиби тӯҳфаҳои пешвои миллат гардиданд, 88 нафарашон бошандагони ҳамин мактаб-интернат мебошанд. имрӯз ман хеле шодам, ки дар мулоқоти пешвои миллат бевосита иштирок дорам. ҳар як ҷавони саодатманд дар дилаш орзу мепарварад, ки чунин рӯзи фараҳбахш насибаш гашта бошад. мо кӯдакони наврасони имрӯза ифтихор аз давлати ҳуқуқбунёду истиқлол дорем ва дар иҳотаи омӯзгорони меҳрубону ҳамсолони азизамон таълиму тарбия гирифта истодаем. ман дар оянда мактабро бо баҳои хубу аъло хатм намуда ба ин ватани бузург аз сидқи дил хизмат хоҳам кард. ба пешвои миллат маълумот доданд, ки мактаб-интернат пурра аз ҳисоби бюҷети давлатӣ маблағгузорӣ шуда, дар он тамоми шароитҳои зарурӣ барои таҳсил, истиқомат ва тарбияи кӯдакону наврасони ятиму бепарастор фароҳам оварда шудааст. ҳангоми суҳбат бо кӯдакон президенти мамлакат таъкид намуданд, ки ғамхорӣ ба ятимону бепарасторон аз муҳимтарин самтҳои сиёсати иҷтимоии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ва давлат барои беҳтар кардани шароити зисту зиндагонӣ, таълиму тарбия ва ба камол расонидан ин табақаи ниёзманд ҳамаи имконияту воситаҳоро истифода менамояд, то дар ҷумҳурӣ ҳеҷ як ятим ё бепарасторе худро якаву танҳо ҳис накунад. барои ин давлат ҳамаи шароиту имкониятҳоро дорад ва дар ин самт соҳибкорону саховатмандон ва дар маҷмӯъ тамоми сокинони мамлакат ҳамраҳии амиқ нишон медиҳанд, ки ин боиси дастгирист, зикр карданд роҳбари давлат. вобаста ба ин аз кӯдакону наврасони ятим даъват ба амал оварда шуд, ки аз шароиту имкониятҳои мусоид самаранок истифода намуда хонанд, соҳиби касб шаванд ва дар оянда зиндагии мустақилонаи худро ба таври матлуб ба роҳ монанд. кӯдакон ҳам дар навбати худ аз дастгириҳои пайвастаи давлату ҳукумат, махсусан таваҷҷӯҳи зиёд ва ғамхориҳои доимии пешвои миллат изҳори хушнудӣ намуда ваъда доданд, ки маслиҳату машварат ва насиҳатҳои падаронаи роҳбари давлатро сармашқи кору зиндагӣ қарор медиҳанд ва барои дар ҷамъият шахсияти худро сохтану шинохтан талоши бештар менамоянд. бо назардошти он ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон нисбат ба ҳаёти кӯдакон бетараф нест ва барои хонишу истироҳати онҳо шароити мусоидро фароҳам овардааст, ин қишри ҷомеа дар Тоҷикистон аз ҳамаи ҳуқуқҳо бархурдор буда дар муассисаҳои таълимии муосир ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. имрӯз дар шаҳри Истаравшан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кӯдакистони хусусии хурсандиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. ҳамчунин тарбиятгиранда аз тӯҳфаҳои наврӯзии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳравар гардиданд. 8 апрел дар рӯзи дуюми сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Истаравшан ба фаъолияти кӯдакистони хусусии хурсандӣ оғоз бахшиданд.
муассисаи мазкур дар муддати кӯтоҳ ва бо сифати баланди меъмории шарқиёна аз ҷониби соҳибкор Аскар Эшонов бунёд гардидааст. иншооти мазкур дар масоҳати умумии 0,301 замин доман густурда аз 2 ошёна иборат аст. кӯдакистон дорои толорҳои машғулият, бозии кӯдакон, мусиқӣ, ҳафзи шиноварӣ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон буда дар ин муассиса омӯзиш бо 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ бароҳ монда шудааст. ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд ки муассисаи томактабии хурсандӣ барои 200 кӯдак пешбинӣ гардида таълим мувофиқ ба талаботи стандартҳои байналмилалӣ сурат хоҳад гирифт. ما در استرافشن باستانی زندگی داریم. ما با استرافشن باستانی فخر داریم. حدیثه یادم بابا جان عزیز تشکر بر شما برای چنین تاجیکستان. Thank you very much. بابا جانی مهربان مهرتان در دل و جان نامتان با افتخار گیرم دایم بر زبان این همه سلح و وحدت این همه بخت ملت میدانید از کجاست؟ از شرافت شما بابا جان. رحمت. ҳамчунин ҷиҳати баланд бардоштани сифати таълим дар боғчаи навбунёд 30 нафар мураббӣ тариқи озмун ба кор ҷалб гардида онҳо дорои малакаи хуби касбӣ мебошанд. ҳамчунин барои ба кӯдакистон овардан ва баъди машғулиятҳо ба хонаҳо баргардондани кӯдакон 3 микроавтобус харидорӣ шудааст. мо соҳибкорон аз сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат вобаста ба рушди соҳибкорӣ рӯҳу илҳоми тоза гирифта ҷиҳати обод намудани ватани азизамон ҳамеша саҳмгузорем. вобаста ба ин имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар ин деҳоти зарҳалоли шаҳри Истаравшан кӯдакистони замонавӣ созем. мана имрӯз хушбахтона бо иштироки бевоситаи сарвари давлат ин муассисаи томактабӣ ифтитоҳ ёфт. минбаъд мо соҳибкорон кӯшиш мекунем ки дар ободии кишвар саҳми худро гузорем. ман аз фурсати муносиб истифода бурда миннатдории худамро ба пешвои муаззами миллат баён менамоям. пешвои муаззами миллат зимни боздид аз шароити таълим ва суҳбат бо мураббиёну тарбиятгирандагон ба иқдоми соҳибкор баҳои баланд дода маорифчиёнро ба тарбияи насли наврасу ҷавон дар рӯҳияи ватандӯстиву ифтихори миллӣ ҳидоят намуданд. дар ҳамин ҷо президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба тарбиятгирандагон тӯҳфаҳои наврӯзӣ тақдим карда бо онҳо суҳбати самимӣ анҷом доданд. بابا جانی
دقیقه رسا از دوشنبه تا اینجا پرواز کرده در سمت. این چی رقم حلق است؟ صرف گفتم نام او. سرا پیشی صرف مانه. سی شود رقمی آن. چی رقم شده بچه ها؟ شد زادرزی استقلال پیشواز گیره این جشن را با خرسندی و اقبال. معرفچیان شهر استاراوشان افتتاح انشاءات نو سوحوی را در سمت رشد مؤسسه‌های تامکتبی در شهر و تطبیق عملی دستور پرزیدنت مملکت جهت تا 30% فرا گرفتن کودکان با مؤسسه‌های تامکتبی مؤثر ارزیابی نمودند. با اقدام پیشگرفته سیاست معارف پرورانه پیشوای معظم ملت эмомалӣ раҳмон дар шаҳри истаравшани бостонӣ боз як кӯдакистони хусусии хурсандӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ эшонов аскар сохта ба истифода дода шуд. кӯдакистон аз 11 гурӯҳ иборат буда 200 нафар тарбиятгирандагонро ба таълиму тарбия фаро мегирад. ҳамзамон кӯдакистон 30 нафар занонро ба ҷойи корӣ таъмин менамояд. мо маорифчон аз он хурсандем ки бо қудуми мубораки пешвои муаззами миллат имрӯз шаҳри истаравшани бостонӣ ранги дигар гирифта барои пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистони азизамон саҳми худро гузошта кӯшиш ба харҷ медиҳем ки дар ин даргоҳи муқаддас кӯдаконро дар рӯҳияи ватанпарастиву хештаншиносӣ ва арзишҳои милливу умумибашарӣ тарбият намоем. боиси фараҳмандист ва хурсандист ки бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боз як иншооти нав муассисаи то мактабии кӯдакистони ба номи хурсандӣ ба истифода дода шуд. мо маорифчиён бисёр хушнуд ҳастем ва миннатдории худамонро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ба пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон миннатдории худамонро расонидани ҳастем ва ҷавобан мо низ маорифчиёни шаҳри Истаравшан ваъда медиҳем ки барои пешрафти ҷомеа барои тарбияи насли наврас кӯшиш ба харҷ медиҳем. ман Абдуллоева Мавлуда як тан аз ҷавонони хушбахти замони соҳибистиқлоли кишварам ки ба ҳайси мураббӣ аз пайи таълиму тарбияи насли ояндасози ҷомеа машғулам. пешвои муаззами миллат тамоми шароитҳоро барои мо ҷавонон фароҳам оварданд то ки мо ворисони ин миллат аз пайи ободию оромии ватани маҳбубамон саҳмгузор бошем. намои дохилу берунаи бино бо санъати баланди меъмории миллӣ зебу оро дода шуда барои истироҳату бозии кӯдакон ду суҳбаткарда ва чатарҳои соядиҳанда насб гардидааст. раванди сабзкорию ободонӣ ва чароғонкунӣ дар иншоот ба таври доимӣ назорат ва атрофи он бо гулу дарахтони ҳамешасабзу мавсимӣ зебо гардонида шудааст. дар шаҳри Истаравшан бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон меҳмонхона ва маркази хизматрасонии Истаравшан мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. бо назардошти он ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти соҳаи сайёҳӣ тадбирҳои заруриро амалӣ месозад, тақвияти инфрасохтори зарурӣ барои ҷалби сайёҳон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат манфиатнок хоҳад буд. меҳмонхона аз 20 ҳуҷра иборат буда имкони дар як вақт ба 40 нафар хизмат расониданро дорад. 8 апрел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Истаравшан меҳмонхона ва маркази хизматрасонии Истаравшанро ифтитоҳ намуданд. зимни шиносоӣ ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд ки меҳмонхонаи мазкур дар доираи татбиқи амалии солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар деҳоти зарҳалоли шаҳри Истаравшан бунёд гардида бо ба истифода додани он 15 нафар сокини маҳаллӣ бо кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. иншооти мазкур дар масоҳати умумии 600 як замин доман густурда худи бино дар масоҳати 375 метри мураббаъ қомат афрохтааст. бино аз 5 ошина иборат буда қабати якум аз мағозаи фурӯши мебел ва армуғон иборат буда қабатҳои болоӣ аз меҳмонхона иборат мебошанд. мо бо баробари ҳамин истифода додани меҳмонхона аз 15 нафар ҷои корӣ таъмин шуданд. коргарон аз индиҳомҳои вай гузаштанд, забономезӣ бештар ҳама забонҳоро медонанд
мо дар хизмат ҳама вақт омодаем. ман миннатдории худамро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. мо бародарон хурсанд ҳастем ки ҳамин хел пешвои миллат дорем. ҳама вақт дастгирии мо соҳибкорон ҳастанд. меҳмонхона аз 20 ҳуҷра иборат буда имкони дар як вақт ба 40 нафар хизмат расониданро дорад. тарҳу намои бино ба талаботи меъмории муосир ҷавобгӯ буда дар он тамоми унсурҳои миллӣ ба инобат гирифта шудааст. атрофи бино чароғону сабзкорӣ шуда, ҳамчунин барои 50 нақлиёт таваққуфгоҳ бунёд гардидааст. пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити хизматрасонӣ ва имкониятҳои мавҷудаи бино ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода, фаъолияти онро дар васеъгардонии инфрасохтори соҳаи сайёҳӣ нек арзёбӣ намуданд. меҳмонхонаи Истаравшан яке аз меҳмонхонаи бо замонавӣ сохта шудааст. барои хизматрасонӣ албатта мо мутахассисоне ки таҷриба доранд, бо забонҳои хориҷӣ сухан гуфта метавонанд, онҳоро ба кор ҷалб мекунем. барои беҳтар кардани сифати хизматрасонӣ албатта ҳаракати худро равона карда истодем. имрӯз хушбахтона баъд аз соҳибихтиёр шудани давлати мо соҳибкорӣ низ рӯй ба тараққӣ гузоштааст ва аз он ҷумла тамоми соҳибкороне ки дар шаҳри Истаравшан ва тамоми миқёси ҷумҳурӣ ҳастанд аз дастгириҳои ҳукумат истифода бурда ва хурсандона кори худро пеш бурда истодаанд. имрӯз меҳмонхона ки яке аз қисмҳои инфрасохтори рушди сайёҳӣ ба ҳисоб меравад, дар инҷо қомад афрохт ва мо хеле хурсанд ҳастем ки ин гуна биноҳо дар шаҳри мо зиёд шуда истодаанд. сарвари давлат ҷиҳати муаррифии бештари таъриху фарҳанг, урфу одат, меҳмоннавозии тоҷикона, ҷалби мутахассисони касбӣ ва беҳтар кардани сатҳу сифати хизматрасонӣ ба соҳибкорон дастуру супоришҳои муфид доданд. қобил ба зикр аст ки феълан дар шаҳри Истаравшан 5 меҳмонхона, 6 мавзеи сайёҳӣ, 8 тарабхона, 3 осторхона, 153 ёдгории таърихӣ ва боғҳои фароғатӣ фаъолияти босамар доранд. бунёди даҳҳо иншооти дигар идома дошта, ҳамаи онҳо то истиқболи ҷашни 30 солгарди истиқлоли давлатӣ ба истифода дода хоҳанд шуд, ки барои таъсиси ҷойҳои корӣ, дар беҳтар шудани инфрасохтори соҳаи сайёҳӣ ва татбиқи 3 солаи рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ мусоидати фаъол мекунад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Истаравшан хати обрасонӣ барои обёрии 100 гектар замини хоҷагиҳои деҳқониро ифтитоҳ намуданд. ҳамчунин пешвои миллат ба бунёди тогзори навъи кишмиш дар хоҷагии деҳқонии Шукрулло оғоз бахшиданд. тадбири мазкур ки дар асоси ҳидоятҳои роҳбари давлат амалӣ карда шуд, барои хоҷагидорон имкон фароҳам меорад ки бо риояи қоидаҳои агротехникӣ истеҳсолотро зиёд намуда, ба ҳамин васила дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳм гузоранд. гузориши хабарнигорони мо. дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Истаравшан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хати обрасонӣ барои обёрии 100 гектар замини хоҷагиҳои деҳқонии мазбут маъмур С Ситадел Турсунбой Боборо ифтитоҳ намуда ба бунёди тогзори нави кишмиш дар хоҷагии деҳқони Шукрулло оғоз бахшиданд. барои обёрии заминҳои чорхоҷагии чойамудӣ аз чуқурии 120 метр канда шуда, бо ҳамин масъалаи таъмини заминҳои мавзеи мазкур бо оби полезӣ ба пуррагии ҳалли худро пайдо намуд. тавре ба сарвари давлат иттилоъ доданд, то ин дам дар 100 гектар замини ин мавзеъ танҳо ғалладонагӣ лалмӣ корида мешуд, ки ҳосили паст дошт. акнун бо ифтитоҳи хати обрасонӣ имконият фароҳам омад, ки дар ин ҷо дигар нави зироатҳои кишоварзӣ низ кишт карда шавад. заминҳои хоҷагиҳои деҳқонии мазбут маъмур С Ситадел ва Турсунбой Бобо аз рӯи баҳогузории олимони соҳа серҳосил буда, бо дастрас гардидани оби полезӣ имконият аст ки аз ҳар гектари он ба ҳисоби миёна то 700 сентинер пиёз, 300 сентинер картошка ва аз 20 то 40 сентинер ғалладонагӣ ҷамъоварӣ шавад. обёрӣ гардидани заминҳои мазкур дар доираи дастуру супоришҳои роҳбари давлат амалӣ гардида, хоҷагидорон азм доранд ки бо риояи қоидаҳои агротехникӣ истеҳсолотро зиёд намуда, ба ҳамин васила дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат сами бештар гузоранд. иттилоъ дода шуд ки ба хотири беҳтаргардонии ҳолати мелиоративии заминҳо дар давоми бештар аз 2 соли охир дар шаҳр 659 адад чойамудӣ канда шудааст. танҳо дар ҳудуди хоҷагии деҳқонӣ деҳаи Ҷарқурғон
5 чой амудӣ мавриди истифода қарор гирифтааст, ки ба ин васила заминҳои кишоварзӣ бо оби полезӣ таъмин гардиданд. пас аз ифтитоҳи хати обрасонӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамин ҷо бо шинодани ниҳоли ток ба бунёди токзори нави кишмиш дар хоҷагии деҳқонии Шукрулло оғоз бахшиданд. бо ғина ба хотири васеъ намудани майдони токзор дар ҳудуди шаҳри Истаравшан дар масоҳати 1 гектар замин бунёд гардида, дар он парвариши токи нави кишмиш роҳандозӣ карда мешавад. барои бунёди токзори мазкур ниҳолҳои нави маҳаллӣ, ки ба иқлиму хоку оби минтақа мутобиқ аст, истифода гардида дар сурати нигоҳубини дуруст дар давоми 3-4 сол токзор ба ҳосил медарояд. тибқи баҳогузории пешакӣ аз 1 гектар токи нави мазкур то 100 центнер ҳосил ба даст овардан мумкин аст. токи кишмиш барои истеҳсоли мавиз истифода гардида маҳсулоти мазкур дар бозорҳо серхаридор аст. токзори нав дар ҳудуди деҳоти зарҳалол бунёд гардида, дар маҷмӯъ майдони умумии ин нави токзор дар ин деҳот ба 450 гектар расонида шудааст. ба сарвари давлат иттилоъ доданд, ки аз 1710 гектар токзори кишмиш, ки дар ҳудуди шаҳри Истаравшан мавҷуд аст, ҳамасола то 10,000 тонна мавиз истеҳсол гардида, ҳам ба бозорҳои дохил ва ҳам ба бозорҳои хориҷи мамлакат содирот карда мешавад. зимни боздид президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои нигоҳубини дурусти токзори нав ва масъулину хоҷагидорон дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. дар доираи татбиқи саноатикунонӣ бо суръати мамлакат, ки яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад, дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат корхонаҳои саноатӣ бунёд карда мешаванд. дар ҳамин замина имрӯз дар шаҳри Истаравшан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон коргоҳи истеҳсоли бозичаҳои бачагонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди адлро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. корхонаи мазкур имкон дорад, ки дар як сол ба маблағи 12 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол намояд. ҳамчунин Пешвои миллат дар базми наврӯзии сокинони деҳаи ҷарқурғони деҳоти зарҳалол иштирок намуда, аз намоиши чорвои калони зотӣ ва шутурмурғ дидан намуданд. гузориши хабарнигорони мо. дар рӯзи дуюми сафари корӣ ба вилояти Суғд Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Истаравшан коргоҳи истеҳсоли бозичаҳои бачагона ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди адлро ба истифода дода бо имкониятҳои корхонаи нави саноатӣ шинос шуданд. иттилоъ дода шуд, ки иншооти мазкур аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Мансур Умаров бунёд гардида ба истеҳсоли бозичаҳои кӯдакона машғул мебошад. дар маҷмӯъ дар корхона 25 номгӯи маҳсулоти саноатӣ истеҳсол гардида ифтитоҳи он имконият медиҳад, ки воридоти ин намуди маҳсулот аз хориҷи кишвар ба Тоҷикистон коҳиш дода шавад. дар доираи дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи президенти мамлакат нисбат ба соҳибкорон имрӯз мо корхонаи мазкурро ифтитоҳ кардем, ки бо истеҳсоли бозичаҳои кӯдакона машғул мебошанд. дар оянда ҳадаф дорем, ки номгӯи маҳсулоти саноатиро бо васли хатҳои нави истеҳсолӣ афзоиш дода, дар таъмини бозор ва маҳсулоти худӣ ба таъсиси ҷойҳои нави корӣ ҳиссагузор бошем. баробари давлат иттилоъ доданд, ки айни замон дар корхонаи адл 70 нафар сокини маҳаллӣ асосан бонувон соҳиби ҷои кори доимӣ ва маоши хуб гардиданд. дар марҳилаи дуюм ин нишондод ба 180 нафар расонида мешавад. ман Раҷабоева Мусанида то ин дам хонашин будам. корхонаи мазкур ба кор оғоз кардам. ман соҳиби ҷои кор шудам. мо бонувон барои сохтан ва истифода додани корхонаи мазкур ба Пешвои муаззами миллат миннатдорӣ худро баён мекунем. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди адл имконият дорад, ки дар як сол ба маблағи 12 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол намуда ба бозорҳои дохилӣ ва хориҷӣ ба фурӯш барорад. тавре маълум гардид, айни замон дар корхона 8 нави мошинча барои бозии кӯдакон, 2 намуди фойтунча, 7 нави гаҳвора ва 10 намуд сечархаҳои кӯдакона истеҳсол шуда, дар оянда ҳаҷм ва номгӯи маҳсулот афзоиш дода мешавад. аз ҷумла масъулин нақша доранд, ки истеҳсоли дучарха ва бозичаҳои нисбатан калон ҳаҷмро дар ҳудуди корхона ба роҳ монанд. иттилоъ дода шуд, ки дар корхона маҳсулот бо истифодаи ашёи хоми нави аъло истеҳсол гардида ба саломатии кӯдакон безарар мебошад. маҳсулоти ниҳоӣ омода гардида дар баробари таъмини бозорҳои дохилӣ ҳамзамон чун маҳсулоти содиротӣ ба бозорҳои ҷумҳуриҳои Ӯзбекистону Қирғизистон бароварда мешавад. гуфта шуд, ки дар марҳилаи дуюм инчунин истеҳсоли асбобҳои хурди барқӣ, ки талабот ба онҳо хеле зиёд аст, роҳандозӣ карда мешавад. маҳсулотҳои мо ин роҳпаймо мебошад, фойтунча мебошад, сечархи бачагона мебошад, ҳар гуна автомашина нақлиёти бачагона мебошад ва инчунин гаҳвора мебошад. истеҳсоли маҳсулоти мо талабгоҳи стандарти байналмилалии ИСО мебошад. содироти якчанд намуди маҳсулотро сар намудем
ва маҳсулоти содирнамудаи мо имрӯз ба ҷумҳурии O'zbekiston ва Қирғизистон равона карда истодаем ва оянда мо ният дорем ки ҳамин гуна маҳсулоти худро صادرات نمایم با جمهوری قزاقستان، روسیه و اینچنین افغانستان. در کارخانه استحصال بازیچه‌های کودکانه موثرترین خطای استحصالی نصب گردیده است که این امکانیت می‌دهد محصولات با صفت بلند استحصال کرده شود. سروری دولت محترم امامعلی رحمان دستور دادند که در نوبت اول به صفت محصولات و به خطری آن توجه ظاهر کرده شود تا به سلامتی کودکان ضرر نرساند. تنها پس از سنجش دقیق لابراتوری محصولات به فروش برآورده شود. جمعیت دارای مسئولیت محدود عدل در دایره نقشه چهاربینی و بخشیده به 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر استاравшан بنیاد گردیده به فعالیت آغاز نمودن آن قدم مهم در راه رسیدن به هدف چهارم استراتژی صنعت کنونی با صورت مملکت ارزیابی می‌گردد. در پیام اساسگزاری صلح و وحدت ملی پشوی ملت مُҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки 26 декабри соли 2019 ба Маҷлиси олӣ ироа гардида буд, саноати кунунӣ бо суръати мамлакатро ҳадафи чоруми стратегӣ эълон намуданд. мо ҷавонони даврони истиқлол шукрона аз он мекунем ки дар чунин даври орому осоишта зиндагӣ дорем ва маҳз бо дастгирии ҷаноби олии пешвои миллат имрӯз мо соҳиби ҷойи корӣ гаштем. ваъда медиҳем ки дар саноати кунунӣ мамлакат ки ҳадафи чоруми стратегӣ эълон гардидааст, саҳми арзандаи худро гузорем. باید قید کرد که در سال 2020 از جمهوری به مبلغ $174.6,000 آمریکایی دوچرخه به مقدار 142 تن یا 10,139 دانه صادرات و به مبلغ $639.5,000 آمریکایی به مقدار 551.7 تن یا 39,460 دانه دوچرخه وارد کرده شده است. یعنی افتتاح چنین کارخانه‌ها واردات محصولات را به کشور کاهش داده، صادرات آن را زیاد می‌نمایند. پس از افتتاح کارخانه نوی صنعتی، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در بزم نوروزی ساکنان دهه جرقرغان دهات زرحلال اشتراک نموده با مسئول دسترنجی اهل زحمت از نزدیک آشنا گردیدند. در نوروزگاه ساکنان دهات مذکور و دیگر دهه‌های شهر استاравшан دستارخوان عیدانه آراسته نمونه هنرهای ملی را به نمایش گذاشتند. از جمله با تشکیل خوان 7 سین و 7 چین اشتراکچیان یکی از آیین‌های قدیمی جشن نوروز را انعکاس نمودند. همچنین از جانب بانوان صاحب ذوق شهر استاравшан سومنک، نوهای گوناگون نان، کلچقند و دیگر انواع خوردنی منظور اشتراکچیان کرده شد. امروز ما محصول دست هنرمندان استاравшанӣ را به معرض تماشا گذاشته ایم. از جمله محصول دست کدبانوهای استاравшанӣ که خیلی ماهر می باشند و همزمان خوراک های گوناگون را اینجا آماده کردند. از قبیل نان های گوناگون، فطیر، نانی جزگین، پیازین، نانی همزمان کلچه های گوناگون، قاطرمه های چوماقین و از جمله تورپخت، محک، قتلمه. هنرمندان استاравшан هنر خویش را از نسل به نسل به فرزندان خود می آموزانند و بسیار هنرهای قدیمه امروز از نو احیا گردیده ایستاده است. نوهای گوناگون آش پلو نیز در چهاربینی مذکور به نمایش گذاشته شده بود که هر کدام آن با شکل و اسلوب خاص و مهارت بلند آماده گردیده دارای طعم و لذت مخصوص بودند. هنرمندان محلی صنعت بلند آهنگری و چوب تراشی را معرفی نموده به سروری دولت محترم امامعلی رحمان برای توجه دائمی‌اش نسبت به رشد هنرهای ملی اظهار منتداری کردند. از جمله وابسته به امتیازهایی که در دایره سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی به هنرمندان داده شده است، اهل هنر شهر استاравшан و پشوای ملت اظهار سپاس نموده این تصمیم را عامل اساسی رشد هنرهای ملی در مملکت ارزیابی نمودند. با نمایش گذاشتیم دسترنج دانشجویان کالج هنرهای مردمی زیاده از 360 هنر ما به نمایش گذاشتیم، زیرا که 10 سال قبل از این جناب عالی همین مؤسسه را تأسیس دادند. امروز می‌خواستیم که این هنرهای والایی که ایجاد دانشجویان است به مرز پیشوای معظم ملت گذاریم.
дар базмгоҳи наврӯзӣ ҳамчунин навъҳои гуногуни меваҳои хуштам ки самараи ҳосили боғҳои ҳудуди шаҳри Истаравшан мебошад ба намоиш гузошта шуд. аҳлизамат аз рушди боғу токпарварӣ ва афзоиши содироти он ба дигар давлатҳо иттилоъ доданд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон наврӯзи ҷаҳониро ба иштирокчиёни базмгоҳи идона таҳният гуфта ба онҳо маслиҳат доданд ки ҳунару суннатҳои ниёгонро ба насли наврасу ҷавон ҳамаҷониба омӯзонанд. сипас сарвари давлат дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди адл аз намоиши чорвои калони зотӣ ва шутурмурғ дидан намуданд. иброз гардид ки ҷамъияти мазкур фаъолияти чорвопарвариро ба тозагӣ роҳандозӣ намуда асосан чорвои калони зотӣ барои истеҳсоли гӯшт пешбинӣ шуда нигоҳбин менамояд. айни замон дар хоҷагӣ 50 сар чорвои калони зотӣ парвариш меёбад. гӯшти хушсифате ки дар хоҷагӣ истеҳсол мегардад дар бозорҳои дохилӣ ба фурӯш бароварда шуда ба фаровонии маҳсулот ва танзими нархунаво дар бозорҳо мусоидат мекунад. иттилоъ дода шуд ки давоми чанд соли охир соҳаи чорвопарварӣ дар шаҳри Истаравшан рушд карда ҳамасола саршумори чорвои хурду калон дар хоҷагӣ афзоиш меёбад. аз ҷумла дар доираи татбиқи барномаи рушди соҳаи чорвопарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2018-2022 дар шаҳри Истаравшан саршумори чорвои хурд ба 105648 сар расида, саршумори чорвои калон 55439 сарро ташкил медиҳад. тавре маълум гашт масъулини хоҷагии мазкур ҳадаф доранд ки дар кӯтоҳтарин фурсат фермаи нави чорвопарварӣ бунёд намуда саршумори чорвову истеҳсоли гӯштро афзоиш диҳанд. ҳамзамон хоҷагӣ парвариши шутурмурғро барои монда айни замон саршумори он дар хоҷагӣ ба 100 сар баробар аст. парвариши ин нави мурғ аз лиҳози даромаднокӣ манфиатовар буда ҳар кадоми он метавонад аз 80 то 100 килограмм гӯшти парҳезӣ диҳад. аз ин рӯ марҳила ба марҳила дар ҷамъияти мазкур парвариши шутурмурғ зиёд карда мешавад. якта тухми шутурмурғ аз 1 то 1 килою 700 граммро ташкил медиҳад баробар ба 25 тухми мурғи хонагӣ. бартерияташ дар он аст ки барои касалиҳои диабети қанд ва дарди устухон доригӣ дорад. гӯшташ барои касалиҳои диабети қанд бисёртар барои диабети қанд ва мушакҳо дарди буғум мушакҳо ҳатто дар манбаъҳо омадааст ки барои норасогии ёд низ истифода мебаранд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хоҷагидорон барои рушду парвариши дурусти чорвои калон ва шутурмурғ маслиҳатҳои муфид дода дастур доданд ки ҳамасола саршумори чорво ва истеҳсоли гӯштро афзоиш диҳанд. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилооти ахбор ба анҷом расид. хайр, саломату сарбаланд бошед.